истиқлол ба даст овардани ҷумҳурии тоҷикистон барои рушди варзиш заминаҳои мусоидро фароҳам меорад. ба шарофати сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, варзиш дар тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳамчун омили тансиҳатӣ, шуғли дӯстдоштаи мардум гаштааст ва варзишгарони тоҷик имкон пайдо карданд ки пайваста дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок намоянд. ҳамин аст ки солҳои охир дӯстдорону алоқамандони варзиш дар кишвар боз ҳам зиёд мешавад ва натиҷаву дастовардҳо дар ин самт аз мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ бештару хубтар мегарданд. риштаи ҷудо дар баробари дигар намудҳои варзиш аз ҷумлаи рушдёфтатарин дар кишвар маҳсуб меёбад, ки солҳои охир натиҷаву дастовардҳои ҷудокорони мо аз бузургтарин чорабиниҳои сатҳи ҷаҳонӣ ин гуфтаҳоро боз ҳам равшантар месозад. замони наврасӣ сарчашмаи ин ҳама муваффақиятҳои варзишгарон ба шумор меравад ва роҳи ояндаи босамари онҳо маҳз аз ин марҳила ибтидо мегирад. аз ин рӯ масъулини федератсия ҷудо ҳолатро хуб дарк карда дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои якҳарба давоми 2 рӯз чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо байни наврасонро ба роҳ монданд, ки ин иқдоми муҳим ва саривақтӣ дар охири сол дониста мешавад. имрӯз дар шаҳри душанбе чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ҷудо байни наврасони соли таваллудашон 2009 ва 2010 баргузор гашта истодааст, ки ҳадаф аз гузарондани чорабинӣ муайян намудани дастаи мунтахаби ҷудои тоҷикистон дар байни наврасон мебошад, ки сафарбаркунии варзишгаро дар соли 2026 ба мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. дар чорабинии мазкур зиёда аз 200 варзишгар ширкат варзида истодаанд ва доваро зиёда 15 довар дар ин мусобиқа хизмат мекунанд ва варзишгарон аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии тоҷикистон ширкат варзида истодаанд ва ин рӯзи дуюм мебошад, ки мусобиқа давом мекунад ва рӯзи аввал варзишгарони наврас хело маҳорати хуб нишон доданд, гӯштини ҷудоро дар сатҳи баланд нишон доданд, ҳам дар росто, ҳам дар замин, ки ин ҳам гувоҳӣ медиҳад, ки варзишгарони навраси мо дар мусобиқоти байналмилалӣ метавонанд ба мисли варзишгарони берунаи хориҷ, ҳам ҷопониён, ҳам аврупиё ширкат варзида ва шану шарафи варзиши ҷумҳурии тоҷикистонро ба арсараи баланд мардоранд. дастаҳо аз вилоятҳои хатлон, бадахшон, суғд, душанбеву шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ширкат намуданд. агар таваҷҷӯҳ кунем ба муҳимияти ин мусобиқа, воқеан барои наврасон аз ҳама ҷиҳат муҳиму манфиатбахш аст, чаро ки аввалин қадамҳои худро паҳлавонони навкор дар чунин мусобиқаҳо мегузоранду ба роҳу равиши мусобиқаҳо ошно мешаванд. ин толори варзишӣ имконияти хуби баргузории мусобиқаҳоро дорад. заминаи мусоид ҳам гузошт, ки мо як чорабинии хубро шоҳид гардем. ҳоло ки шароит дуруст фароҳам гардидааст, бояд ки натиҷаву дастовардҳо дар ин самт низ бештару хубтар гарданд. дар вазни 73-81 ва чеҳраҳои нав дида истодаем ва аз ин тими мунтахабро якҷоя мекунем ва дар оянда дар соли 2026 умедворем, ки машқҳои дастаҷамонаро зиёд мекунем ва аз ин чеҳраҳо
боз дар мусобиқаҳои ҷоми осиё ва чемпионатҳои осиёву ҷаҳон иштирок мекунанд ва умедворем ки чеҳраҳои нав пайдо мекунем. дар ин чорабинии наврасон аз рӯи 16 вазн рақобат намуда ҳар кадом кӯшиш мекарданд ки барои роҳ ёфтан ба марҳилаҳои ниҳоӣ мушарраф шаванд. ҳамин тавр баъди анҷоми рақобатҳои марҳилаи муқаддамотӣ даври финалӣ оғоз ёфтанд. мусаллам аст ки ҳар ҷудокор бо масъулияти баланд вориди нерӯсанҷӣ мешавад, чун соли оянда як қатор чорабиниҳои муҳим онҳоро дар пеш аст ва ин мусобиқа метавонад барои иштирок дар ҳар кадоми онҳо нақши алоҳида дошта бошад. чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон беҳад дар сатҳи баланд гузашта истодааст ва аз ин ҷо мо чеҳраҳои нав ки 2009 ва 2011 дар мусобиқаҳои оянда дар сатҳи байналмилалӣ чи ҷоми осиё ва чи чемпионатҳои осиё ва чемпионати ҷаҳон доранд иштирок мекунанд. бисёр чеҳраҳои нав мо пайдо кардем дар вазни 50, 55, 60, 66 ва духтар варзишгарони мо ки рақобат карданд ва чеҳраҳои нав аз он хотир аст ки 2008 имсол аз ин байн меравад, 2009 11 ва соли оянда ҳамин синни сол ҳам дар Сенегал дар пойтахт шаҳри Дакар бозиҳои олимпии наврасон ҳаст ва мо кӯшиш мекунем ки аз ин наврасҳои мо ҳам роҳхат ба он бозиҳои олимпӣ роҳхат гиранд ва дар чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ ҷумҳурии моро муаррифӣ кунанд. чуноне ки мушоҳида мекунем ва оморҳо низ инро тасдиқ мекунанд, дар миёни наврасону ҷавонон чеҳраҳои муваффақе ки ба дастовардҳои шоиста дар рақобатҳои сатҳи байналмилалӣ расиданд, албатта сафашон кам нестанд ва бояд масъулини мураббиён дар ин замина кори худро ба таври назаррас беҳтар созанд, то ин ки таваҷҷӯҳи дигари наврасонро ба риштаи ҷудо зиёд намоянд. дар вазнои 50, 55, 66 килограмм ва онро дар вазнои вазми 90 ва ҷамъи 90 кило мо дар мусобиқоти ҷоми осиё ин варзишгароро дидем ки дар синни соли 2008 баромад карданд ва дар он ҷо натиҷа нишон доданд. боварӣ дорем ки ин варзишгаро дар оянда хуб баромад мекунанд. боз ногуфта намонем ки дар 2026 мо бозиҳои олимпии байни наврасон мегзарад ки мо аз ин варзишгаро натиҷа мегирем, аз варзишгарои хубро ҷудо мекунем ва ба мусобиқоти байналмилалӣ берун аз кишвар барои гирифтани литсензияи бозиҳои олимпие ки чанд вазмира ки ва ё монанд ҳамон вазнда мо метавонем ки литсензияи бозиҳои олимпӣ байни наврасон гирем. аз рафти қуввоозмоии наврасон дида мешуд ки аллакай дар чунин синну сол онҳо аз нозукиҳои риштаи ҷудо ба хубӣ огаҳ буда усулҳои онро ба таври даркорӣ иҷро мекарданд. мусаллам аст ки заҳмату талошҳои ҳар варзишгар бо ҳамроҳии мураббиаш дар чунин мусобиқаҳо рӯшан мешавад ки онҳо то кадом андоза ҳини машқ карданд заҳмат кашиданд. рақобатҳои даври нимниҳоӣ ва ниҳоӣ хеле диданӣ сурат гирифтанд. маълум буд ки наврасон пеш аз иштирок дар ин мусобиқа худро ба таври даркорӣ омода баъдан ба майдон мебаромаданд.
варзишгарои мо дар мусобиқоти берун аз кишвар ва дарун дар мусобиқоте ки мо дар имсол ҷоми осиё гузарондем байни ҷавонон наврасон ширкат варзида аз унҷо як сайқали хуб гирифтан ба худ ки онҳо уже ҳоло фарқияти кӯшини ҷудоро хеле фарқ мекунанд ва хеле дар мусобиқот кӯшини хуб гирифта истоданд. яке аз паҳлӯҳои муҳим ин адолатона ва холисона ҳакамӣ намудани нерӯсанҷиҳо мебошад ки бояд ҳар як довар ҳолатҳои ба амал омадаро холисона баҳогузорӣ намояд. Дар ин чемпионат доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ нерӯсанҷиҳоро ҳакамӣ карданд ва ҳолатҳои баҳснокро дар мувофиқа бо доварони пушти вар буда баҳогузорӣ мекарданд, чунки ҳар варзишгар бо умед ба ин мусобиқа роҳ ёфтааст ва дар сурати ноадолатии доварон шояд ки дар ин синни наврасӣ ба рӯҳияи онҳо таъсири манфӣ расонад. ҳамин тавр баъди анҷоми даври муқаддимотӣ рақобатҳои марҳилаи финалӣ оғоз ёфтанд. дар ибтидо қуввозмоии духтаронро дар вазни то 57 килограмм миёни Фотима Исанбаева ва Сумая Бегматова шоҳид гардидем ки ин сабқат аз ибтидо зери идораи Фотима давом меёфт. Сараввал паҳлавони бо ҷудогии сафед дар сониҳаҳои аввали сабқат аз як ковчигари имтиёзи вазареро ба даст овард ва баъдан дар идома боз ҳам талошҳои худро бештар сохту баҳри гирифтани 2 имтиёзи юко даст ёфт. ниҳоят дар вақти асосӣ аз ин партофти анҷомдодаи худ ин навбат соҳиби имтиёзи комили ипон шуду дар ин нерӯсанҷӣ ҳам тавонист бемушкилӣ дастболо гардад. ҳамин тавр биби Оиша Шарипова бо Робия Мирзоева ҳарду мақомҳои сеюмро ба даст оварданд. 6 сол мешавад бо ҳамроҳи устодам Файзалов Раҳматҷо машқ тамрин мекунам. Ман пеш аз мусобиқа машқҳои худро хеле хуб кардам. Ман дар ин мусобиқа ду ҳарифи худро задам. ҳарифи финалиам ба ман душвор буд, аммо ман шикаст додам ӯро. ин сол ба ман хеле соли хуб буд. Ман дар чемпионатҳои Тоҷикистон сазовори ҷои аввал гаштам. дар Кубок Азиё сазовори ҷои панҷум гаштам. Ман мехоҳам дар 2026 аз кишвар берун баромад кунам, сазовори ҷои аввал гардам. дар вазни то 70 килограмм миёни духтарон Ганҷина Назармадова бо Зебинисо Саидмаҳмад қуввозмоиро дар даври ниҳоӣ давом бахшиданд. аз ибтидо чусу чолокӣ ва пештозии Ганҷина чашмрас буд ва бештар баҳри дарёфти мавқеияти мусоид талошҳои бештарро анҷом медод. баъди сипарӣ шудани 40 сонияи вақти асосӣ аз як ҳолати ба мавриди пешомада Ганҷина Назармадова истифодаи саривақтӣ бурду бо имтиёзи комили ипон пирӯзиро моли худ кард. дар ин мусобиқа ман дар вазни 70 килограмм иштирок карда ва қуввозмоӣ намудам, сазори ҷои аввал гаштам ва аз ин хеле ҳам хурсанд мебошам, чунки ман бори аввал аст дар мусобиқаи ҷудо иштирок мекунам ва ин ҳама дастгириҳои падар модар ва ҳамчунин устоди ман мебошанд ки бо ман кӯмак мекарданд ва ман хеле хурсанд мебошам ва кӯшиш менамоям ки дар бозиҳои минбаъда низ иштирок намуда ва берун аз Тоҷикистони азизамон иштирок намоям ва парчами Тоҷикистонро баланду баландтар бардорам ва парчамамонро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоям. вақте ки ман мехостам ба ҳамин риштаъ дохил шавам, падарам ҳамин медиданд ки ман ба ҳамин ҷудо ҳавас дорам ва маро кӯмак мекарданд ва бо иҷозати падар модарам ман дар ҳамин риштаъ то ҳол машқу тамрин менамоям ва хеле ҳам хурсанд ҳастам. рости гап аввал дар дилам тарс буд, лекин вақте ки ман ба майдон ворид шудам, чун гуфтаи падарам ҳеҷ гоҳ аз ҳеҷ кас натарс, чунки ту ғолибиятро ба даст меори, ба худат боварӣ дошта бош, ин кофист. Ман тарс надоштам, тарс дар дили ман вуҷуд надошт, бо боварӣ баромадам.
аввалин қуввозмоии даври ниҳоӣ дар рӯзи дуюми нерӯсанҷиҳо зери вазни 73 килограмм миёни писарон сурат гирифт. дар ин вазн ду намояндаи шаҳри душанбе азмиддин давлатов бо умар абдураҳмонов баҳри унвони чемпионӣ муборизаро оғоз намуданд, ки дар сонияҳои аввали рақобат паҳлавони бо ҷудогии сафед аз як партофти ҳалоки даруна имтиёзи комили ипонро ба даст овард ва медали заррини чемпионати тоҷикистонро байни наврасон ба гардан овехт. ду нишони биринҷиро бошад меҳриддин довутиев бо муҷиб муҳаббатов соҳиб шуданд. ман дар ин мусобиқа аввал ҳарифи якуми худро хеле осон буридам. дуюм рақибам хеле душвор набуд, вале ман ба худам боварӣ карда вайро ҳам мағлуб кардам. сеюм рақиби худро хеле қиин ва он бале юко гирифта маро қариб мағлуб кунад, вале ман сарбаландона худро муаррифӣ карда ман дар оянда мехоҳам ки ба дигар давлатҳо рафта парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. рақобати ҷолибу пурмоҷаро дар вазни 81 килограмм миёни писарон ба иттифоқ афтод, ки Мустафо Чуянов бо Муҳаммад Ёсин Сулаймонов баҳри ғолибият дар ин сабқат талошҳои зиёд намуданд. дар вақти асосии нерӯсанҷӣ мо шоҳиди 4 имтиёзи юко гардидем, ки аввалин шуда намояндаи шаҳри Душанбе Мустафо Чуянов ин имтиёзро соҳиб гашт. ҳамин тавр ҳар ду ҷудокор ду имтиёзи юкоро дар вақти асосӣ ба даст оварданд, ки кор ба голден скор рафт. дар сонияҳои тиллоӣ Мустафо аз як мавқеияти пайдошуда тавонист, ки юкои сеюмро соҳиб гардаду дар ин рақобати мушкил дастболо шавад. нишонҳои биринҷиро бошад Сафархуҷа Билхудоӣ бо Билол Хушбахтов ба гардан овехтанд. дар вазни то 90 килограмм ба нерӯсанҷӣ ду ҷудокоре, ки аз лиҳози қувваҳо дар як радиф ба назар мерасиданд таваҷҷӯҳ кардем. он ҷое ки Николай Боқиев бо Ҷаваршоҳ Убайдуллозода баҳри унвони чемпионӣ то лаҳзаҳои вақти асосӣ сабқатро идома бахшиданд. дар натиҷа як имтиёзи юко тақдири финалро ҳаллу фасл кард. аз як мавқеияте ки барои анҷом додани ҳалоки даруна пайдо гашт, паҳлавони бо ҷудогии сафед Николай Боқиев онро бо самар истифода бурда ғолиби мутлақи вазни то 90 килограмм гардид, ки нишони заррини мусобиқаро низ ба гардан овехт. мақомҳои сеюмро Рамазон Одинаев бо Мусо Бурҳонов ба даст оварданд. Я участвовал на республиканских соревнованиях молодежных. Я победитель республиканских соревнований. В общем, для меня оказалась трудная финальная схватка. Соперник был довольно-таки силен физически, но благодаря стратегии я держал победу. На 2026 год у меня планы выступать на международных соревнованиях, выступать в Турции, следующие будут, поднимать флаг Таджикистана в других странах, развивать наше дзюдо, продвигать наше дзюдо в других странах. Планы выступать сначала в Турции, а потом посмотрим в других странах, какие будут дальше соревнования. рақобати вазни ба изофаи 90 килограмм миёни писарон ду паҳлавони сангинвазн Тимуршоҳ Вазиров ва Абубакр Абдураҳмоновро ба ҳам овард. албатта муддаи асосии ин вазн паҳлавони бо ҷудогии сафед маҳсуб меёфт, ки бо рақибони худ бемушкилӣ дар ин чемпионат дастболо мегардид. ибтидо Тимуршоҳ муваффақ шуд, ки аз ҳалоки даруна имтиёзи вазареро соҳиб шавад, аммо дар идома ба ин иктифо накарду талошҳои пайвастаашро анҷом медод. ниҳоят корро дар вақти асосӣ баъд аз ин партофт ҳаллу фасл карду чемпиони Тоҷикистон миёни наврасон дар соли 2025 гардид. ду нишони биринҷиро бошад Муҳаммадҷон Ахмедов
бо Биньёмин Назиршоев ба гардан овехтанд. рақиби аввалам соз буду ва дуюму сеюмаш камтар дар онҷо камтар азоб кашидам ва гирифтам шикаст хӯрдан аз ман. Рақобати финалии ман соз буд ва дар финал камтар азоб кашидам. барои финал физикам камтар намерасид, неки техника соз буд, физикаи соперникам соз буд, неки техникаш камтар сустар буд. аз ҷиҳати физикӣ соза соперник финалгим аз дигар рақобатҳое ки чӣ кардам, аз соперник финалгим аз онда камтар физикаш созтар буд, бақувваттар буд. дар финал камтар азоб кашидам. бовар дорем ки он паҳлавонони наврасе ки имрӯз дар ин мусобиқа бо маҳорати баланд ҳунарнамоӣ карданду мақомҳои ифтихориро соҳиб шуданд, метавонанд дар оянда аз мусобиқаҳои сатҳи осиёву ҷаҳонӣ ба хазинаи дастовардҳои варзиши меҳан нишонҳову ҷоизаҳои зиёдро ворид намоянд.